салом алейкум дӯстон. Дар Калимарс ҷамоати диёти Хӯросон рӯ ба рӯи чойхонаи Билол, яъне ресторан, мағозаи нав кушода шудааст. Либосҳои мактабӣ ва ашёҳои хониш бо нархҳои обтовӣ. бародаро, агар бовар накунед, ҳозир ма дар омада нархҳояшонро ба шумо нишон медиҳем. ина бародаро, дар ин ҷо ҳамаи намуди сумкаҳои хониш, ина бародаро, бо нархҳои дастрас аз дигар ҷойҳо ба куллӣ фарқ мекунад. ина либосҳои занона. ҳозир бародаро бо соҳиби дукон шинос мешавем. ҳозир ба дукон медорем. даромадгоҳ доштаед, даромадгоҳи як, даромадгоҳи якдаме дароем. салом алейкум ака. ака гуфтан дар инҷа ҳамаи ашёи хониш арзон аст. ба ҳам хотир омадем ки як реклама кунем, дастгири ҳами халқ шавада. сараввал ҳами дафтаро сар мекунем. дафтаро ина фаниҳо. дафтаро 40 дирам. неужели ҳами 40 дирам? 50 дирам да ҳама ҷо 40 дирам. ҳами айростия ё ки барои реклама? ин навиштаги ай бародар, дига мо исбот ка наметунем. ина 40 дирам навиштаги ай. марҳамат кунем бародар. 40 дирам 80 дирам. бача. Российский комсомольский дарунш саб сафедин. беҳтарин. математика ва забон ҳама. ин фаниҳо дар ҳама ҷо 30 сомон ай, 36 варақаш дар мо 25 саломат бошӣ. 40 варақа 16 ҳама намудаш ҳаст. ручкои ҳар ранга ҳаст. кӯдакона ҳар намуда. ина 8 дона ансон 4 ҳама ҷо ҳама чиз сомон ҳаст. донаш. чизои дар кӯли беҳтарин. баъд юбко ҳастанд, аввалои духтарои худованд аз шумо розӣ бошад ки ҳамин халқа дастгирӣ мекунед дар ҳамин кризис бепулӣ. саломат бошед. зинда бошед. ҳамаш бароям ё. ин ҳамин бародара шумо мешиносен. албат бисёр аксариятон ба фикр мешиносен ҳамин бародара. ина юбкачои нав имрӯз овардем. юбкои духтаракӣ. ина юбкои духтаракӣ сифатҳои аъло хитоиан. сифатҳои нағз шуд. ина сифатҳои нағз чанд намуд беҳтарин. то синфҳои 3 4 5 мешавад. бисёре намуд дошидам ҷада. ина болои амида наскиён аст. ина бародор тамоми намуди либосҳои мардона, занона бо нархҳои дастрас. ҳаст ҳама чиз. ҳамаи либосҳо ана обуфора камера. ина бародаро попшиё. ина дар ин ҷо туфли мардона, туфлиҳои занона бо нархҳои дастрас. марҳамат кунед, биен. ба фикрам прямои ай хитой ба фикр меорад ки ин қадар арзон аст. беҳтарин. пешравӣ хоҳонем ҳамин бародар дар ҳаққи ҳамин бародар дуо кунем ки ба халқ хизмат кесад. ина бародар тамоми намуди ашёҳои хониш ҳаст. бо нархҳои обтовӣ дастрас буденда. ина нигоҳ кар. нархҳои арзон. фломастер, қалам. чойбарак, чиёбо ҳаст. дар ҳамин тависта зиёдтиёш ҳамин ҷо мондагиам. мо фақат барои ресторан мондагием. беҳтарин. чой хирак барои кӯдако, барои авқатбаришон контейнеро дорем, комплект дорем. чой хирак чи бана кирто ҳаст, юбко ҳаст, дафтар, ручка. дафтаро. биен бародаро, ҳама марҳамат кунед. тамоми намуди ручкаҳо, ина. ина ҳамаи чизое ки барои хонишай меёбӣ. ина нолавои кирта, қалам, киртора ка. ина кирто. киртои мактабӣ. ина киртои мактабӣ. ай синфи 1 то синфҳои 6 7 баъд ёш калом. беҳтарин. сарафанчи бо. нархҳояшонро арзон аст. сатсми беосам намеёра. ин беҳтарин. ати почоша, ай буркоша 100 сомон. ин ёшам сатсми, ин ёш бе поча 50 сом. беҳтарин. худованд аз шумо розӣ бошад. 70 сом сифатҳои соз. той соз дорум бо. ай саломат бошӣ бародаро. ина дар ин ҷо ана макасна ина ё 90 сми ина
либосҳои занона. Ана дар ин ҷо макасинкҳои 90 сомон ино. ина 90 сом. То 34 размер да 29 34 талабои мактаб да. Макасинка туфли қадарш 90 ина. сом духтари бачаки. Ай беҳтарин 120 беҳтарин. 100 сом. 120. Мгм. На 110 сом. Ина ҳама да қимати 220 сом. Аа, бо 180. оригиналтар, а? 120. Мгм. Бо ин тараф дорем 140 сомона. беҳтарин беҳтарин. Саломат бошен, саломат бош. Ина 140 сомон. Тараф. Сифатҳои нағзан. Ин 65 60 сомонӣ. Ҳай бо арзон мекунем. Мгм. Иншалло. Оно тараф да ба дигар тараф. Дигар чизошон ҳаст. беҳтарин беҳтарин. ина бародаро Ина юбкора тамоми намуди. ина юбкачора О. бишудам. Ина юбкачо. Бо нархои дастрас сифатҳои олия. Туанҷои хитоя ҳамаш. Ина. Ай саломат. Чанд сумиян нархошун? Ё сатма бо арзон шуд. Сифатҳои соза биёян ай пеш бибинам. шумо прямо ҳамин хитой меорем ба фикримаи қарзуна ягане. Ё хитоя. Ай пеш хичун бинам. амурани мешава беҳтарин. ҳа дар ин ҷо ина бародаро як роҳи дига дора. Диюм роҳаш ина попшои занона духтарона бо нархои арзон. биен бародаро ина тамоми намуди попшои занона духтарона бо нархои дастрас. марҳамат кунем бародаро. ина кӯдакона беҳтарин беҳтарин. Саломат бошӣ брат. дар ҳаққи ҳамин бародармон дуо кунем ки шифош диҳанд иншоалло. худованд аз шумо розӣ боша бародар. ина бародаро рӯ ба рӯи чойхонаи Билол яъне ресторан. марҳамат бародаро. ина даромадгоҳ дора. даромадгоҳи як даромадгоҳи дуюм. марҳамат кунем бародаро. Ассалому алайкум. ай дукон мебароем дисти рост стройматериалай ай дист чап акай холай болотар бозори калон мешава бародаро. ай дисти чап боша болотар бозорча мешава.